ки нисбати варзишгари мо Комромшоҳи Устопириён қабул гардид, ин қарор аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш қабул нагардида буд. ин қарори гурӯҳи корие буд ки дар доираи фаъолияти мутахассисони варзидаи варзиш зери роҳбари чемпиони олимпик Дилшод Назаров ва дар ҳайати намояндагони федератсияҳои варзишӣ ки худ ташкилотҳои ҷамъиятӣ мебошанд, дигар мутахассисони варзидаи варзиш қабул гардидааст. яъне ин қарори гурӯҳи корӣ аст. ва ман мехоҳам ба маълумоти шумо расонам ки Комромшоҳи Устопиён варзишгар аст ва то ба имрӯз дастгирии молиявии ӯ дар доираи маблағҳои буҷаи давлатӣ идома ёфта истодааст. танҳо дар ҳамин нимсолаи аввал қариб ман рӯзи маълумото дар рӯзи кории мо аст қариб 95 000 сомон барои иштироки Комромшоҳи Устопиён дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сарф шудааст ва то ба имрӯз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ иштирок карда истодааст. лекин ҳамон лаҳза барои ҳамаҷониба ба таври холисона баррасӣ гардидани тамоми паҳлӯҳои кор ба фаъолияти гурӯҳи корӣ худи варзишгар Устопир ва падари ӯ ки мураббияш мебошад даъват гардида буд. ҳар як сонияи навори видеоие ки он бозиро нишон медод лаҳза ба лаҳза ба намоиш гузошта шуд ва ин гурӯҳи корӣ ин наворҳоро тамошо карданд ва дар асл ба хулосае омада буданд ки доварон лаҳзае ҳам бошад дар ин ҷо ба ноҳақӣ роҳ надоданд. ва худи варзишгар мураббию намояндагони қонунияшон инро эътироф карданд ва худашон низ дар аҳли ҷомеа аз кардаи худ пушаймон шуда изҳори бахшиш низ иброз карданд. ва ҳар як қароре ки қабул мегардад қонунгузор тартиби шикоят бурдан аз болои қарорро низ муайян кардааст. ва худи варзишгар ҳуқуқ дошт дар ҳамон лаҳза аз болои қарори қабул кардаи гурӯҳи корӣ ва ё намояндаи қонунӣ ҳуқуқ доштанд аз болои қарори қабул кардаи гурӯҳи корӣ шикоят баромад. то ба имрӯз мавқеи онҳо барои мо маълум аст ки онҳо қарори қабул кардаи гурӯҳи кориро пазируфтанд, эътироф карданд. дар лаҳзае ки чунин шикоят расман ворид шавад, мо албатта он гурӯҳи кориро аз нав фаъол мекунем ва ин гурӯҳи корӣ боз дар доираи он вазифаву ӯҳдадорӣ ва ҳуқуқу имконатҳои қонуние ки ба ӯ дода мешавад масъаларо бознигарӣ мекунад ва қарори дахлдор қабул мекунад. ташаббус доир ба бахшиши гуноҳ низ бояд аз ҷониби худи варзишгар шахси намояндаи қонунии пешниҳод кунад ва дар мавриди ворид шудани чунин як ташаббус ва ё ки муроҷиат албатта гурӯҳи корӣ тамоми паҳлӯҳои масъаларо бори дигар мавриди бознигарӣ қарор медиҳад вобаста ба ҳолатҳои нав ва метавонад ки боз қарори дахлдор қабул кунад.